кухни гарнитур истифода бурдагиад но дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. Мо дар маркази савдои Паншер қарор дорем. Тройка дорем, сегона мегӯям ба забони тоҷикӣ. хоб иборат аз диван барои нишастан, хоб дута кресло, диванаш дар як ҳолати дигар аз тагаш мебурад, двухспальни кроват мешавад. Шифонери купе иборат аз ду дар, ҳар ду дараш матраси бениҳоят матраси хуба, марҳамат матраси медицинский. кухни гарнитури нав фармоиш қабул мекунем. муштариҳо отдельни қисми поёнара ё қисми болоинара метавонанд отдельни фармоиш битан. ҳама касе агар хоҳиш бошад, столу стулҳо барои офис, барои ошхонаҳо, креслои калон барои ширкатҳо, барои идораҳои давлатӣ, шахсӣ фарқ надорад. матрасҳои медицинскии ҳозиразамон дар шаҳри Душанбе доставкаву установка доранд. двухъярусный кроват. ҳама двухъярусный кроват. кухни гарнитур барои ошхона, марҳамат стиральни машина. ассалому алайкум. Я бори дигар дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нартиҷа. имрӯз мо бозори Паншер, кӯна бозори Паншер қарор дорем дӯстони азиз. мебелҳои истифода бурдагӣ, кухни гарнитур, холодильник, газ плита, ҳама чизо ҳаст. видеоморо то охирша тамошо кунед. ҳар якташа нархошона, размирошона ҳамаша гап мезанем дӯстони азиз. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. аз шумо боша якта лайк, аз шумо ягон чи намеравад, фақат якта лайк. обуна нашудагӣ бошед, як тугмачаи сирха зер куниду баъдан тамошо кардан гиред. мо сар кардем, рафтем. марҳамат тройка дорем, сегона мегӯям ба забони тоҷикӣ. хоб иборат аз диван барои нишастан, хоб дута кресло, диванаш дар як ҳолати дигар аз тагаш мебурад, двухспальни кроват мешавад. хоб состоянии беу нав нестанд, истифода бурдагианд. дута болишти лула болиш мегӯям, болиш мегӯям, дутаига ҳаст. марҳамат нархаш 2000 сомонӣ. 2000 сомонӣ. хоб марҳамат шифонери купе, муштариҳо вай пурсидастанд. шифонери купе иборат аз ду дар, ҳар ду дараш марҳамат, ҳар ду дараш холни оина. марҳамат ина объёми дарунаш, марҳамат объёми дарунаш. хоб мешудагӣ ҷояш 1500 сомонӣ мешудагӣ ҷояш. ино ҷидоанд, фақат вай комплектай, ино ҷидоанд. и 1500 сомонӣ, двухспальни кроват, матраси бениҳоят матраси хуба, марҳамат матраси медицинский, 1500 сомонӣ. хоб двухспальни кроват 2500 сомонӣ, матраси бисёр матраси хуб 2500 сомонӣ. хоб марҳамат муштариҳои муҳтарам, кухни гарнитур истифода бурдагиад но дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. мумкин 2-2.5 метр зиёд бошаду каме аниқай бо вай муштарӣ мегӯяд, дар ҳамон ҳолате ки лозим шавад мо вайш мекунем. 2-2.5 метр шояд ки бошад. хоб 2000 сомонӣ, 2000 сомонӣ дар ҳолати бениҳоят хуб қарор дорад. шифонер 4 дара антресол, тумучкош хати 2500 сомонӣ, пуфикош хати 2500 сомонӣ. марҳамат муштариҳои муҳтарам, шифонери купе дудара, дарош бениҳоят калон, объёми даро бениҳоят калон, купе мегӯянд 2500 сомонӣ. марҳамат и як тарафаш, мана тарафи дигараш, мана дуюм тарафаш, ҷои либос, полка 2500 сомонӣ. шифонери купе. хоб муштариёни муҳтарам, марҳамат кухни гарнитур, хоб барои ошхонаҳо, марҳамат кухни гарнитури нав фармоиш қабул мекунем. хоб ин нархҳои бозориш, марҳамат 1000 сомонӣ пагони метраш болову поён. бисёри муштариҳо рост гап интихоба вақт дуруст намефаҳманд, мегӯянд ин болову поён, бале болову поён кишид пагони метр мешавад. 1000 сомонӣ нархи бозориш. дар шаҳри Душанбе доставка дорад. ноҳиёро то терминалошо бурда мерасонем.
1000 сомонӣ пагони метраш ҳастай 1,80 астай 2,40 астай 3 метра дорем. хоб материало қазоқистону россия материало дорем. бо муштариҳо метавонанд ки фармоиш кунанд. любой намуд фарқ надорад. тамоми намуди материалое ки имрӯз дар ҳамон вай ҳастанд метавонанд ки фармоиш кунанд. рангаша интихоб мекунанд. нархи бозориш 1000 сомон. фармоиш қабул мекунем барои хонаҳо. хоб 1600 сомон дастафкаву установка дорад. ин бозориш фақат дастафка дорад дар шаҳри душанбе. 1600 сомон то 2500-3000 сомон материалои туркия ҳастай, узбекистон, хитой, қазоқистон, россия. муштари кадомаш агар хоҳишаш бошад марҳамат 1600 сомон фармоиши хона мешавад. ҳам дастафка дорад, ҳам установка. дар комплекташ мойка медрояд. хоб як табуретка медрояд, плинтус медорад. ҳамош ки фармоиш кардагиянд плинтус медорад. инош беҳисобанд, ҳисоби ройгонда мераванд. рангоша муштарӣ метавонад ки интихоб кунад. чанд намуд вариантҳо ҳастанд. материали аз ҳама қимат материалои туркия ҳастай. ҳозир бисёр маъмул шидагиай дар мардуми мо. ҳатто кухни гарнитурои сеошиёна трёхэтажниам баромадагиай. метавонем мо любой чиз фармоиш қабул мекунем. бо метавонем шифонер қабул кунем, прихошка қабул кунем. пагони метри мебелои барои хона 800 сомони пагони метршон. хоб пешниҳод бошад барои алиш кардан ки мода инаш маъқул нест, марҳамат хеле ки муштарида маъқул бошад. баъд аз баъзе мебело марҳамат мебарояд. ина тумучкара бинед барои кухни 350 сомонӣ худаш тоқа. марҳамат 350 сомонӣ 750 сомон худаш тоқат 750 сомон. бо метавонанд муштариҳо отдельни қисми поёнара ё қисми болоинара метавонанд отдельни фармоиш битанд. фарқ надорад. бисмиллоҳ. марҳамат муштариҳои муҳтарам, имрӯз бародари мо дукони нав кушод дар маркази савдои мо. марҳамат хоб сабират карданд, имрӯз ҷамъоварӣ карданд, кушода намира. хоб имрӯз ё фардо нархош аниқ маълум мешаванд. марҳамат касе агар хоҳиш бошад столу стулҳо барои офис, барои ошхонаҳо. хоб марҳамат креслои калон барои ширкатҳо, барои идораҳои давлатӣ, шахсӣ фарқ надорад. марҳамат креслои нав имрӯз фардо нархҳои ҳамаш боз аниқтар мешаванд. то сабт ба эфир баромадана ҳамаи нархҳоро аниқ мекунем. духя русин имрӯз маълум шид. хоб истеҳсоли хитой 2800 сомон нав, бениҳоят нав. хоб матрасҳои медицински ҳозиразамон дар шаҳри душанбе дастафкаву установка доранд. духя русин краватҳо имрӯз пагаи креслои барои идораҳо, барои ширкатҳо. хоб инош ҳамаш нарху навош маълум мешаванд. то ба эфир баромадана мо аниқ мекунем. марҳамат муштариҳо метавонанд хоб дар тамос бошанд. аниқ кишид нархош кадомеша хоҳиш бошад пешниҳод мекунем. хоб марҳамат чӣ саволи ин вай бошад бо вариантоша. бозори кӯна чизои кӯна нишон додем ё ҳамаш нав? ино нав, бале. ино хоб ҳарчанде дар кӯна бозор бошад имрӯз бо муштариҳо хоб баъзеш фармоиш мекард ки чизҳои болимени навтарам бошанд. мешавад ино бениҳоят нав ҳамаш аз ба лаҳҷае аз коғазош кушодагиянд, аз упаковка кушодагиянд. ҳамаш наванд. хоб баъзеш болош чӯб, баъзеш хоб поёш оҳанӣ ҳамчӯбӣ. хоб баъзеш вай сангошонам вай бениҳоят чизои хубанд барои ошхонаҳо. марҳамат оба питатса намекунанд. кухни гарнитур барои ошхона хоб истифода бурдагиай. агар ба лаҳҷаи вай гӯем беӯ истифода бурдагиай. хоб 2000 сомонӣ 2000 сомонӣ болоаш шиша, гирди дарҳо алюмин
беҳува истифода бурдаги ин наваш қиматтаре рости гап 2000 сомонӣ марамад. бале столешница болош иваз кардагие. столешницаш навай истифода бурдагие мо баъди таъмир. нишонаи мо, адреси мо хоб шаҳри Душанбе, бозори Саховат, аниқтараш маркази савдои Паншер. телефонҳо барои тамос 98 35 37 бо як панҷи дигар. бори дигар такрор мекунем 98 35 37 бо як панҷи дигар. дуюм рақами телефон дар тамос бошед 087 6543 79. такрор мекунам 087 6543 79. ҳамеша дар тамос бошед. бори дигар барои бовариятон мо миннатдорем. хоб алакай Баҳром барои дастгириашон, барои хизматҳошон мо миннатдорем. муштариҳо мо доим дар хизмати шумо. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархови ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.